мегӯянд, ки касеро дӯст надорӣ, ӯ дӯстат медорад. Касеро дӯст дорӣ, ба қадри дӯстдорид намераса. Касеро кидат кунӣ, нағзат мебинад. Касеро нағз бинӣ, кидатат мекунад. Касе ганда маъқулат боша, да ӯ маъқул нестӣ. А касе ки ганда маъқулӣ, ӯ туда маъқул нест. Меёвӣ ягонта тенҷша бо вай тенҷоша дора. Бо раст ки зиндагӣ ҳамин хел боша, чӣ дар қори қадар дарду ғами замона. Зиндагӣ кунед, чӣ хеле ки хитон мехоҳед. Шарт нест як кас бирава, шумо реб гӯш кунед, гирьяву нола кунед. Замона ҳамин ҳеҷ касе ба қадри ҳеҷ касе намерасад, то ӯ чиза ай даст натад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.